барои нахустин бор мақомоти Тоҷикистон ҳалокати як ҷангии тоҷикро дар ҷангҳои шарқи Украина тасдиқ карданд. ин мард Муродалӣ Барфиев ном дошта сокини Қирғонтепа буд ва ҷасадашро моҳи октябр аз Украина интиқол дода дар Тоҷикистон ба хок супориданд. Додситони Хатлон мегӯяд, ки ин мард аз тарафи ҷудоиталабони украинӣ меҷангид. дар ҳоле ки буҳрони Украина ҳанӯз идома дорад, талошҳои раҳбарони аврупоӣ барои ба ҳам овардани ду ҷониби низоъ, мақомоти Киев ва сарпарасти ҷудоиталабони Украинии Кремлин хотима наёфтааст. дар як ташаббусаш президенти Қазоқистон Нурсултон Назарбоев аз раиси ҷумҳуриҳои Украина, Русия, Фаронса ва Олмон даъват кард, ки рӯзи 15 январ дар Остона музокироте барои хатми низоъҳо дар шарқи Украина барпо кунанд. дар бораи дурнамои сулҳи Украина суҳбате доштам бо раиси бахши украинии радиои Озодӣ Мариана Драч. Мариана, салом. ба назари шумо то куҷо ташкили музокироти раҳбарони Украина, Русия, Фаронса ва Олмон дар пойтахти Қазоқистон имконпазир аст? то рӯйдодҳои Париж мо медонем, ки Ангела Меркел ва Франсуа Оланд гуфта буданд, ки танҳо дар сурати натиҷаи амалӣ додани ин музокирот омода мешаванд ба Остона бираванд. Мы не знаем точно, будут ли эти переговоры в Астане, но... мо намедонем, ки оё ин мулоқотҳо дар Остона барпо мешаванд ё на. ҳарчанд президенти Украина Пётр Порошенко гуфта буд, ки ин мулоқот метавонад баргузор шавад. Порошенко бо президентони Беларусу Қазоқистон пеш аз соли нав мулоқот карда буд. талошҳои Назарбоев барои ташкили музокирот маълум аст чӣ ҳадаф дорад. албатта таҳлилгарон дар дохили Украина ин ташаббуси Назарбоевро ба таври мухталиф шарҳ медиҳанд. як гурӯҳ мегӯянд, ки Назарбоев ба Путин кӯмак мекунад, ки ба қавле обрӯяшро ҳифз кунад, вале дигарҳо мегӯянд, ки Назарбоев наметавонад як мудир ё раҳбари ростгӯ бошад. аз тарафи дигар ба манфиати Назарбоев аст, ки ин корро анҷом диҳад, чунки вай наметавонад ҳарфҳои дар тирамоҳ задаи Путинро дар ёд нагирад, ки истиқлолияти Қазоқистонро зери суол бурда буд. баъзеҳо ҳатто пешгӯӣ карданд, ки соли 2015 соли низоъҳои Русияву Қазоқистон хоҳад буд. Что 2015 год может быть годом российско-казахстанского конфликта. дар гузориши охири Созмони амнияту ҳамкории Аврупо гуфта шудааст, ки ҳар ду тарафи низоъ, ҳам нирӯҳои ҳукуматии Украина ва ҳам ҷудоиталабон мувофиқаҳои оташбаси дар Минск моҳи сентябр ҳосилшударо нақс мекунанд. ба фикри шахсии шумо чаро дастёбӣ ба сулҳ дар Украина мушкил шудааст? Дело в том, что мы до конца не знаем, какие планы будут у масъала ин, ки мо нақшаҳои Русияро намедонем, ки чӣ мехоҳад. мо ҳамчунин намедонем, ки ин низоъҳо бо роҳи дипломатӣ ва ё низомӣ ҳал хоҳанд шуд. воқеият ин аст, ки дар Донбас одамон мемиранд. баъди тавофуқоти дар моҳи сентябри соли 2014 дар Минск ҳудудан 1000 нафар ҷон доданд. ҳоло мегӯянд, ки тағйироте дар ҳайати ҷангиҳо аз ҳар ду тараф ҷараён дорад. инро ҳам дар хотир бояд дошт, ки нерӯҳои ҷангие, ки дар Донбас ҳастанд, ба кадом як маркази муайян итоат намекунанд. онҳо пароканда ҳастанд ва байни худ дар ихтилофанд. як моҷарои калоне вақте рӯй дод, ки яке аз ҷангсолорони онҳо бо лақаби Бетман кушта шуд. масъулияти куштори ӯро ҷангиёни ба истилоҳ ҷумҳурии мардумии Луҳанск ба уҳда гирифтанд. яъне ҳоло ҷудоихоҳон дар дохили худ вориди ихтилофанд ва ҳамин чиз ҳам ба ҳодисаҳои дохилии шарқи Украина таъсири ҷиддӣ мегузорад. айни замон ҳар ду ҷониб иддао мекунанд, ки онҳо аввал шуда оташ намекушоянд, балки аз худ ҳимоят мекунанд. Но обе стороны говорят то же самое, что мы защищаемся, мы стреляем в ответ. ташаккур. ба саволҳои мо Мариана Драч, раиси бахши украинии радиои Озодӣ посух дод.